ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчанд намуд хонаҳои нав раво кардам ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуде ки реклама ки дошта бошад марамат сурат маълумота дар WhatsApp мо рӯй кунем, мо дар видео оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, аз территорияи Ваҳдат, Ҳисор ва территорияи Ленинский район, Ёвон ва аз дигар шаҳрҳои ноҳияи Тоҷикистон ҳам ҳастанд. квартираҳои фурӯшӣ ҳам аз территорияи Душанбе ва хонаҳои арзон аз тарафи Душанбе бо нархи 80 000 сомонӣ ки арзон. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментар нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар кунем. мо дар видео оянда аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. хоб курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 171 сомонӣ. наворасара мекунем. марамат рафтем. якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ дар вилояти Хатлон мешавад, деҳаи Шарифобод ки номи пешинаш машҳур аст Калилин, яъне ба номи Калилин бисёртар мешиносам. боз такрор мекунем, ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ вилояти Хатлон дохил мешавад ва деҳаи Шарифобод ки номи пешинаш Калилини машҳур. ҳамагӣ 17 сотиқ замин дорад ки 6 дар хона кардагӣ тайёрае ки як дута калидор дорад ки ва ду оила да мешавад, дута дигар кухни ва хона хеле калон аст ки барои ду оила, яъне тақсим карда зиндагӣ карда мешавад. гирди хона полни худ маҳкам, дарахтони мевадиҳанда, хонаи навсох, дар тирезаҳои нав часпондагӣ ҳамаш обшин тайёр ва ремонта дорад. барои ду оила мегӯяд зиёдтӣ шукати ҳамин хона мегӯяд мешавад. дастароша мегӯяд мефурӯшад бо нархи 300 000 сомонӣ ки боз арзонтара мешавад. амборхона, ошхона, баня, ду калидор, дута хоб кухни ҳастад. хоб дӯстони азиз, кадоме ки наличи мегирам мега арзонтар метавонед хона бо гӯшти пухта карди омода шудааст ки рӯи ҳавлиша михали навес ва битонам кардагӣ ҳастад. полни худ маҳкам ҳамагӣ бо нархи 300 таа ки бо арзонтара мекунанд. ин ҳамин рақамошон аст. мегафон пайсияни кор мекунад. кадометон ки мехарен дар ҳамин рақамо занг занед, дигар маълумотшам фаҳмода метиҳанд. лайкора гузорем, фаромӯш накунед ва силикаи навор дар васаи мо падисаш кунед. чӣ намуде ки реклама ки дошта бошед дар мо рӯй кунед. мо дар видео оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дим хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар ҷамоати Ҳасан Ҳусейн гуфтагӣ аст, деҳаи Чойлама, яъне ба номи пешинаш дачаҳо меганаш Сойбуш. боз такрор мекунем ки ноҳияи Ёвон, ҷамоати Ҳасан Ҳусейн, деҳаи Чойлама, яъне номи пешинаш яъне дачаҳо меганаш, ҳамин хел ном доштааст. ҳамагӣ 15 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 дар хона кардагӣ ки як калидору кухни баня дорушта. чӣ хеле ки дидест хона коробка аст, болош пӯшондагӣ аст, хова шкатор монтаж, ҳамин хел кориш обшин мондагӣ аст. гирди хона полни худ маҳкам, ду дона дарахтам дорад ва обсвечам ҳаст. пеши хона кати мошин мегзарад, гирди ванашта одамо зиндагӣ доранд. хонара мегирем, фақат рангу бор шкатор дар тиреза мечаспонед, медоред зиндагӣ мекунед. 4 дар хона, як калидор, хоб кухни баня дар дурунаш. хоб дастарошам мегӯяд мефурӯшад бо нархи 140 000 сомонӣ, мегӯяд соҳибшон боз арзонтара мешавад. аз ҳамин хона мегӯяд то района мегӯяд ҳамагӣ 3 километр роҳ ҳастад. хоб ҳастай рақамошон кор мекунад. WhatsApp ҳам пайваст дар номери расияшон. якум рақамошон аз Тоҷикистон ва дуюм рақамошон номери Россия. WhatsApp ҳам имо пайваст дорад. марамат дигар маълумота гиред. сеюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстони азиз, бояд агар хонаи фурӯшӣ аст ки аз территорияи шаҳри Душанбе дар тарафҳои Балх гуфтагӣ аст Ҷӯйбодом, яъне ки айсентер камтар болотар аст аз дуруни шаҳр тарафи бозор намедор Балх гуфтагӣ аст ва Ҷӯйбодом. дӯстони азиз, бештар маълумота аз соҳибашон мегирен. ҳамагӣ 3 сотиқ замин аст ки ду дар хона кардагӣ тайёрае ки як ванна, як кухня, ҳоҷатхона дорад. гирди хона маҳкам, дарахтони мевадиҳанда дорад ва 24 соат мегӯяд обаш аст ва даруни хонаҳом ремонтҳои замонавӣ кардагӣ аст ки ду дар хона ва якта калидорча. агар ягон маълумоти иловагиша хоҳед фаҳмидан, бо рақамошон занг зада бештар маълумота мегирем. дастарошта мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 260 000 сомонӣ ки бо ҳамирам арзонтар карда метиҳем. мегӯяд сирошна пул дар корай.
ин ҳамин рақамҳошон мегафон аст кадоми шумо аз сератураи балх ҷӯй будом ки хонахар ки бошен рақамҳошонро занг занем бо арзон ва савдо мешавад. ҳавлиш не ки майда не ки мисол майдаи удобни обсвет ремонтош кадаги аст бо арзонтар када метавем агар ки суми наличкати харед шумо. Марамат рақамҳошон мегафон бештар маълумотро гирем, лайкотона гузорем ва навора падисаш кунем. чорум квартираи фурӯши навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Синоб, домои Советский. Духонага квартира аст ки дар шашум мошина қарор дорад 43 квадрати метр. домои Советский панелния мегад соҳибшо бо ҳамаи чизи чораш мегад фурӯхта мешавад. кухни, гарнитур, термиз, кондитсионер, ремонтҳои замонавӣ, обшим дорад. яъне ки квартираи мо дар шашум ошад дӯстон ки обсвет ҳамаш қоидаӣ бо ҳамаи чизи чорааш. ака дар комментари дар ҳамин видео нависед ки дар ҳамин маълумотош ки хона мегад бо ҳамаи чизи чорааш фурӯхта мешавад. бо як бор дигар аниқада гирен, домам доми ҷои хуб даста. нархи квартира 290 000 сомонӣ аст ки бо ҳамирам арзон мекунанд. хоб одамоне ки намехӯранд беҳуда нороҳат накунанд ва вариантҳои алишишам нагуфтанд. фақат суми холӣ кадоме ки мехӯрад камтар муомила мешавад. ҳастай рақамҳошон вавилон кор мекунад. кадоми шумо агар ҳамин квартира хариданӣ бошен марамат занг зад дига маълумота гирен. панҷум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар тарафҳои станса гуфтага аст пушти чойхона. боз такрор мекунем, узри зиёд мехоҳем ки шутоби шумо фаҳмед шаҳри Ваҳдат стансия пушти чойхона. ҳамагии 3 сотиқ замин аст ки дудар хона кардаги тайёра ки як ошхона я ҳаммом ва якта ҳоҷатхона дорад. пушти хона мегад дарьё мегзарад ва фавран фурӯхта мешавад бо нархи 120 000 сомонӣ ки боз арзонтара мешавад. дарахтони мевадиҳандаам дорад дӯстони азиз ки хоб обшим ҳама чизи лозимӣ дар наздикиш. бо пешхона мегад дайрё ҳаста. нархи хона 120 бо арзонтара мешавад ва рақамҳошон мегафона. фақат ҳамин камбудиш ҳамин камтар заминшон хай майда буда, не ки одамоне ки агар ки мисол сумшон камтар бошад хела вариантҳои хуб аст. 120 мега бо ҳамирам арзонтар мекунанд. марамат дӯстони азиз дига маълумотҳои пурраша аз соҳибашон гирен. агар шумо ҳамчунин хонаи фурӯшӣ дошта бошен, квартира, мошин, техника, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯхтан бошад мо дар реклама мегузорем, марамат мода рӯй кунен. фақат хоҳиш ки лайкотона намехез занен фаромӯш накунед ва навора падисаш кунед. шашум квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, квартираи фурӯшӣ боз аз территорияи Душанбе дар райони Фирдавсӣ дар Гравзавод гуфтага аст соҳибшон. кадом тараф дар кадом кӯча дар ҷош дар нагуфта, фақат шаҳри Душанбе наздики корвон яъне Гравзавод. духонага квартира аст ки дар дуюм мошина қарор дорад 40 квадрати метр. бо обсвет ҳамин аст ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, хоб. дар дуруни хона дӯстон азиз ёне ки ҳама чӣ дорад, не ки нагуфтанд ки метиян наметиян, узри зиёд ки барои ки маълумотша пурра нанавистам. хона мегад беҳтарин ҳолатда ҳама чӣ дорад. ака стирали машина, кондитсионер, кухни, гарнитур иношам не ки нагуфтанд ки дар ҳамин нарх метиян наметиян, нагуфтанд. духонага квартира дуюм ошина 40 квадрати метр ҳамагӣ бо нархи 250 000 сомонӣ аст ки бо муомила дорад. инашам рақамҳошон мегафон аст кор мекунад. ба кадоми шумо ки лозим аст марамат занг зада бештар маълумотша гирен. ҳамин программа VPN аз Play скачат карда баъд навори моро тамошо кунен, хела кори хуб мешид. кадом намуди квартира, хона, замине ки ба шумо дар кор аст дар комментари нависен. мо дар видео оянда аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда баҳри шумо пешкаш мекунем. фақат дастгирӣ аз тарафи шумо. ҳафтум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, ки хонаи заминии ҳавлигӣ бо нархи арзон. инашам дар тарафҳои Душанбе дар кӯчаи Чагала ки ҷангала гуфтага аст пушти аквапарк. дӯстони азиз яъне ки хона чихегоб тарафи Варзод нима аз Душанбе болотар мешавад. шаҳри Душанбе мегад дохил мешавад тарафҳои кӯчаи ҷангалак пушти аквапарк. узри зиёд ки бо хай маълумотои бештарша мегирем барои ки тарафҳои наи тепача аст ки хеле тарафҳои кам-кам кӯҳам ҳаста, яъне аз дуруни шаҳр хела берунтар аст, барои ҳамин хотир арзон аст. ҳамагӣ 6 сотиқ замин аст ки ду дархонача дорад, временка, средний ремонт ва бо нархи 80 000 сомонӣ мега ки бо арзон мешавад. не ки нагуфта ки хона документ дора надора, барои ки инаш
як документиш худаш қариб 10000 сомон аст. Дӯстон азиз, барои ҳамин расчотона гирен. Нархи хона 80 бо арзон мешавад, ки ҳуҷҷатро надорад, инаша гуфтагӣ нестай. Хай нархш арзон аст, ки аз шаҳр берунтар аст. Барои ҳамин кадомтон мехарен аз шаҳр берун аст, шутоби аввал расчоти худтона фикр карда баъд занг занен. Рақамошон мегафон аст, бо арзон мекунанд. Фақат шумо занг занед ва лайкро фаромӯш накунед, навора позитсияш кунед. ҳаштум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. Дӯстон, бояд тага аст, ки аз территорияи варзоб дар тарафҳои ҷангала гуфтага аст соҳибшон. ин хона дар дуруни варзоб аст, ки дар ҷангалак. ҳамагӣ 4 сотиқ замин аст, ки 3 дар хона кардага, ки хонаи дуошуна бо подвалаш кати. 4 сотиқ замин, 3 дар хона, подвал, калидор, кухни, ҳаммом дар дурунаш. хоб срош намегад мефурӯшад бо нархи 140000 сомонӣ, бо арзонтар ҳам мешавад ва ҳамаи хонаҳош ремонт кардагӣ ҳастад. срош намегад мефурӯшем. хоб дӯстони азиз, агар ягон маълумоти иловагӣ хоҳед фаҳмидан, рақамошон аст мегафон кор мекунад. аз ҳамин рақам мегафон дигар маълумотша гирем. чӣ маълумоте ки соҳибшон пешкаш карданд, мо баҳри шумо фаҳмода додем. дигар маълумотҳо иловагиша тариқи телефон хатон гирен. аз ноҳияи варзоб 140000 сомонӣ рақамошон мегафон аст, марҳамат занг занед. агар шумо ҳамчунин рекламаҳои хонаҳо, заминҳо, мошин, техника, ягон намуд чизе ки набошад фарқ надорад, мо дар райони фурӯшда мегузорем. хоб то видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.